Ссылкаи сарпарасти мо дар комментария закрепить карда 1x дастгирӣ кунед. Ту нашинохтӣ мара, ман шогирди шумоё. Номарда мардӣ ки мардии худаш хича бихӯра. Уганда дар ҳаёт нито ход кардагиай, иншоаллоҳ қатъи ту ма батл мекунем ралик. Бовар кака қатъи навикам, агар фит кунӣ ку ҳар ҳадис мезанам. Да ӯ пабличато буда, ман медонӣ чӣ тема кардагиай навик. Дина Элна 5000 ака предлагать кан, қатъи худат фит дарозӣ нашӣ. Ҳамин навика ту мардак ҳисоб мекунӣ, баъди унам қадар тема ки баъди унам ман дабарат будам, медидам ту чӣ хел психоват мекардӣ, ту чӣ кор карда будӣ ака. Э, номард. Бачакора агар бифора ба қариби треки Шон МС ва МБ фит бироя, дар падарат лаънат. Гӯш кардам ҳам ҷои ралли кардам мисашам. Ман омадам чун чӣ хаем як ҳами сар ту фаҳмидӣ ака женской голос. Ту ҳақорат мекунӣ, ай оча ҳақорат мекунӣ, ай ота ҳақорат мекунӣ, ай апай ховар. Ма да медонӣ чӣ ба бисёртар ай дигар нисбат ба дигар реперо блогеро один xbet гапа мардаш сум бисёр мекард. Ба ҳамиди просмотр одам хуча киштан дар кор нест. Ман ҷоиш даги ака текст харидам барои ки учен ман ранги ракау додар набудам. Агар ай мада дизмона ти виноват. Салом алейкум ба ҳама тамошобинони канали Шон ТВ ва VIP TG. Салом алейкум. МБ. МБ. Якчанд вақт бисёри бад мона асоса ҳамин видеоро съёмка кардан дар чи бисёри бад гуфтанд ки чӣ ба МБ қатид нест, МБ-ро файрод кунед, МБ-ро даъват кунед. МБ рӯзои наздик дар канали Аҳмади Лексус барнома дора и бисёр саволҳое ки чӣ ба набуд, чӣ ба намеояд, хай худаш баъд ҷода мефаҳмонад. Саволоша ки тайёр мекунад, ка интересно. Аҳмад худаш? Аҳмад худаш. Як қасам хӯр пушти камера. Ба худо. Худо мезана одама, бовар ки ба худо агар худ тайёр накунӣ, мақсад худат фикр мекунӣ, худат тайёр мекунӣ, бинда барои ки ҳами бозича нест ай хеле чизо хати ислом шӯхӣ надорад. Ту ба худо қасам хӯрдагӣ да дунё ҷавоб мети худ тайёр. Дальше. Трам ҳама чиза худат тайёр мекунӣ? Ман любой чи мехоҳам тайёр мекунам. Любой чи любой чи мекардиам? Мекардиам. Мақсад чӣ мекардиам? Мисоли гап. Пешинара ака мекан ку. А баъд я трек хондагия поезд рафт, мега қафош надам ки скорс тезам хел чун хеле. Пешинара ака фикр намекунем озира. А значит, Аҳмад чанд қашид блогера? 14 январ. Ту чанд қашид репери? Ма синфи даин. Аҳмад як моҳ нашуда ки пеш наша. Нест яка ӯ савол ҷавоб мекуна, ӯро ма ганда ака баъдаш дагим баъди ам охирон. Ту чӣ ба қати мари охири гап задӣ? Шид мегзарем ва гуфтанем ки рӯзои наздик иштирок мекунанд, баъд худшон савол ҷавобошона қатъи Аҳмад мекунанд. И проблемаи асосие ки қар кардам. Қар накардам, ман арӯсум қар мекунам ака. Қар накардам. Тарбияи мо да қаркӣ намезеба ака вообще. Андеграунд шумо? Не, мақсад андеграунд нестем, я равия даем ака. Мақсад ман шогирд. Ту нашинохтӣ мара, ман шогирди шумоё. Ин барои фити навбатӣ буд. Фит ки устоҷон. Короче, ака бовар ки ҳами хай оли и темаҳо мешава бачако, ҳами ралик. Ралик я чия ки бречка, вақте ки ралик омад, ман ҳамун дар чиям ответ додам ку, гуфтам ду вариантай. Ё мера ё мебармат, а? Не, ду вариантай барои қати ралик хондан, гуфтам чӣ ба? Гуфтам во-первых ки омад мо ноумедаш накардем. И дуюм вариант ҳам ки меган номарда мардӣ ки мардии худаш хича бихӯра. Мақсад ака бовар ки хай ман намедонам, ман ҳамун одама. Ман дар ҳаёт корш надорам, дар реп вообще ман агар ҳеҷ кам набошам дар пеши нами любой одам, дар пеши любой кас, бо ман амро вообще та ҳеҷ кам медонам. Ба худо ака мақсад дар рӯи қонуное ки мо зиндагӣ мекунем, уганда дар ҳаёт нито ход кардагиай, иншоаллоҳ қатъи ту ма батл мекунам ралик. Оли ташкилиш мекуна, реп TG ташкилиш кардестай, тайёрита бо богӣ бин ки безеби баъд шармандаш мекунам. Не ки агар қатъи бовар ки ака қатъи навикам, агар фит кунӣ ку ҳар ҳадис мезанам. Ба гуфти худат бибин. Логично, ина логично. Ба гуфти ту қатъи навик фит меша? Охи ака и мумкин нест бишава, и бояд нашава. Мақсад бишава, мӯъҷиза мешава. Ӯ номардӣ нест, ӯ вообще та мирғӣ меган ку, ай мирғӣ да бояд чизи дига безебтарак че, ӯ вообще чи ма хел темо да будам ака, ма да ӯ пабличато будам, ман медонӣ чӣ тема кардагиай навик. Дина Элна 5000 ака предлагать кан, қатъи худат фит дарозӣ нашӣ. Элна қатъи мо? Фит съёмкаш кан. Не, ака оли тара напурсида, накан, хуб просто съёмкаш кан. Доди худо гуфт 5000 сомон метон қати 16 хат мехонӣ? Не гуфт намехонам, хит ки. Мақсад и бояд ами тема нашава, хай ма да пишти камера бидам, ма медонистем ки шон қати вай фит намекунам. Дар ҳаёт асос мардак бидан муҳимай. Мақсад ака унам номардишона нишон додан. Ҳамин нави ка ту мардак ҳисоб мекунӣ, баъди унам қадар темае ки баъди унам ма дабарат бидам, медидам ту чӣ хел психоват мекардӣ, ту чӣ кор карда будӣ ака, чӣ темао буд, то ки ҷора рафта буд, ноухча медона. Мақсад ҳамун рози ту мардак шитат мекунӣ, мардак ҳамун корро мекунад, қати мардак фит кан дар кор нест. Мардак фит кан дар кор нест? Э, номард. Саросивае бачидам. Мақсад қати ҳам хеле одамо фит кардан дар кор нест, ба худо ма гаштан короче дар кор нест, бовар кака. Ман любой ма даре ба худо худ ма таъриф намекунам, любой кас қати фит мекунам. Як кора да, як кора ки нигоҳ кун барашки аҷо. Як гапа ки Трамп баланди бад напардода, фаҳмо? Мақсад аёдат бурум рӯзои аввала ака фалонира сухан ки қатиш бихон. О, ман гуфта будам ки нави ка акаҷон сухан ки ман қатиш бихонам, барои ки нави чен шогирди ту буд ака. Този мегӯ қати любой кас мегӯ ту ошибка намея ки баланди бад мепари, иҷоша ҳамаша задан дар кор нест дар кадр. Не, бизане любойша бизане ака. Ман гаре ништагим ози, ман зур, ман гаре. Не, хеле рӯзои наздик темачаи мара қатъиян меби интизор бошед. И мегзарем ба як гапи дига ки основное ҳам канали ма да ҳам канали МБ дага важный. Ссылка сарпараст ё да поёни комментария закрепить кадаги ай номи Аҳмади Лексус. Ай ма ай номи хидма. Марабат бидроид регистрация када хотя тамошо кунад як иксе ки бачакора агар бифора ба қариби треки Шон МС ва МБ фит бироя. Мақсад ам поён да ссылка ми ҳар ди каналда закрепить кадагия бидроен, братан ставка намекунӣ, мефурат ин акай шабоз ё мара дастгирӣ карданат мефура, просто я бидром суратоша тамошо ки ам я айди биган даромадагия да. Мақсад мо да икан тарак плюса баъд фитам зур мекунем. Ака фит бибром бояд зур. Ака фит мекунем. Хай бачакои интизор шен. Ба номи темара чӣ мемонем ака? Хай тема камай. Он номониш ма да проблемае. Номш ай даст он мепурсем. Дар падарат лаънат. Дазл ғайбата. Дазл натури номои необычный мемонам. Ора доди худо гуфт ман чиш мемонам, номона ки зуруш мемонам, я ҷоизаш метам. Необычный номо дар репи тоҷик дазл мемонам. Я хеле гап чапакои скоро темаи ма ва МБ-ра интизор шен. Ха, чӣ гап мешавад? Намегӯӣ кадом ошиқия? Ҳаётӣ хуб нест. Мақсад ошиқиам набоша, а? Не, яке ошиқи бас нест. Бисёр бад хонда, ка ман нав ошиқ шудагим. Хай ту нав ошиқ шудим ва пир шудем барайчка, ака дига. Пир марам ки дар амони мегам, мара қабли ҳарай ҳаёт та барайчка. Ту чӣ пир шуда? Ту дар репат гуфтагӣ будӣ ки ман ба мӯи сари сафедам, не ки ёшум олиям, ам хеле гап буд. Ман мӯи сари сафед қад гуфтум ёшум, не ки дили уже пиздецкаҳи қад. Уже ози агар тема бихонӣ дига гапҳоро намегӯӣ, значит. Дидиша, несиам гап шуд. Не, вақт ҳаёт уже дига шид ку. Соза, короче, бачако трекчара ждат кине, ма Айшон МС да. Зур мехонам. Эпизод. Ту кадри ёши брачка, ту ҳаракат. Мақсад кадри ёш не ака, бовар ка ака, ҳамун қатъи ралик ака фитона бовар ка гӯш кардам. Ҳамин ҷои тура гӯш кардам, ҳамун ҷои ралика ду мисашам. Ман омадам чун чиқам, яке ҳамин сар ту фаҳмиди ака женской голос. Баъд дигар нафоридам бовар ка. Пас задан, ай қафош ғайбат кардам. Э, ай пишти омара ҳақорат кунам, на комментария ма ба худо ягонча маҳкам намекунам, любоет бидро ҳақорат ка, ба худо зур бошӣ бо номеро тамон. Бо диди ма да ягон ҷо биқаб бизан, ма ба худо ака наметарсам. Гнатам валлоҳ наму комментария мемонанд. Полни гнатан, як да Африка, як да Америкаи Ҷанубия, та дигаш да ким ки ҷои дигаам хеле мешинанд, чиликош зуд кор мекунанд, да ки хеле кис мезананд, фаҳмиди? Чилик машқ мекунанд. Ту матра. На самом деле комментариё да бисёр баш мекунанд, ну хотя бача. Охи братан, бахшака, ами ту ҳақорат мекунӣ, ай оча ҳақорат мекунӣ, ай ота ҳақорат мекунӣ, ай апай ховар. Охи ту як бор худат фикр ки ту оча надорӣ, ту апа надорӣ, ту хоҳар надорӣ, ҳамун чизе ки мардакӣ ки ту дорӣ, ура чимчиқи нарам дора, ка як гиндишкам дора. Мара метавонам тура ҳақорат кунам, любой хе. Мақсад ӯ просто худат гуноҳ харидан ҳақорат мекунӣ. Ман уже заиба чидагим ҳақоратро хондан, бовар ки мода таъсир намекунад. Гап дорӣ, на биё рӯ паром цум даем любой рӯз да офиси рефтиҷӣ, любой гаптами, любой претензия дорӣ бизан. Гапта биза, короче. Қар мекуна, камора мебинам. Бовар. Не, хай, як чақчақи бемаънӣ шид ба фикри ман, ами чақчақе ки мо кардастем, не, вообще смысл надора. Мақсад чӣ смысл надора, ака? Фит мешава скоро. Не, хай, фит мешава. Аку фит кардани ма ота ту брачка бегона нест, ки бояд бигирем, камера да элонш кунем. Ака, 2 моҳ пеш эълон карда будем, ки камера мекунем, фит мекунем. Ба чӣ ба накардем? Намедонам, Шонемси. Не, Шонемси не, як аз ранги киё қар кард. Ранги ҳеҷ ка қар накардаги, ака. Ма арӯсум тада қар мекунам. Мақсад, ӯ темае ки ма чӣ ба пешонемси наёмадагиам. Ту брачка гӯш кард, ки по-любому майдаи. Ту шогирдӣ, бояд ки занг бизанӣ, ака, дар куҷои ҳамун тема чӣ шид? Оли бе, ака, биё темаро ҳуй накунем дар ҳамиҷа. Ма тура занг назадам, биё вақто баъд дига тема мешавад, дига видео. Хай, дига тема занг задӣ, брачка, рӯзе ки мазам набуд. Не, мақсад барои мазад набуд, не, фит саид. Саид. Вале баъд Давоми тема баъд маълум шида. Ман мегум, бачако, чӣ ба ма, чӣ ба 2 моҳ шид пешонемси намеомадам, чӣ ба дур будам. Ман хай пай зиндагӣ худам будам, сеюм курс ма кад зачёт пачёто ма гирифтам, бо проблемо. Мақсад, ака Шабоз як бор занг мезад, марам нахост сухани устода ма ясамони 60 дирам рафт, ман меёфтам амра намеёфтам, медуздидам, ака, ман меомадам пеш ту. Брачка, барои кома ҳаракат кар, ки тай дуздӣ дур бошӣ. Мара намефора, бояд як кас мея, устод мега, ман кира тита пит кунам, девона накунам, дафша мега, пуштам бояд пушти ту кидао дао мекунам. Устод, устод таду самуса бги, хабаргирӣ биё. Короче, бачако, фита ждать мекунам, ба причина ки чи ба ма пеш ту наёмадам. И плюси ошибкое ки мо кардагем дар вақти хондан, куҷора хондан натонистем, куҷора тонистем. Оли бисёриҳо мегӯянд, ки и шоу буд, худшон специально ҳам хеле кардан. Не, бародаро, дар сари компютер хондан осона, ба як голос мера, эмоция нест уҷа. А дар студия барои мухлиса чӣ кардан, на самом деле ҳам хеле 10 бор айсар айсар мегӯ, безор мешавад хондара. Дим голоса уҷа подпевка, фишка иҷаш нашид, уҷаша бигӣ. Бо хеле ошибкаҳо мекунем, дар канали Аҳмади Лексус мерава. И пасзании мо нест, бародаро, ина барот заҳмати моро нишон додан дар шумо, ман хиёл мекунам. И ба ҳамин хотир интизор мешем. Канали Аҳмади Лексусам ссылкаш дар поёнай, канали Эмибирам ссылкаш дар поёнай. Медроем, подписаться мекунен, дальше бачакҳоро поддержка мекунен. Навигариё дар канали Эмибирам ҳастай, навигариёе ки бо ошибкое ки гуфти гапҳо ҳаст. Ҳар як инсон дар интернет хича чӣ хел нишон метаҳад, чӣ хеле ки худаш мехоҳад, хича ҳамун хел нишон метаҳад, не ки чӣ хеле ки ҳаст дар интернет, одам хича нишон дода наметавонад. Ба ҳамин хотир чӣ хеле ки мо худмона мехоҳем, дар канали Шон ТВ ман ҳамун хел нишон метавам. А чӣ хеле ки дар асл ҳастам, канали Аҳмади Лексуса мебинед, ман чӣ ошибкаҳо мекунам, чӣ хелием, чӣ хел нестам. Тарафи хуб аст, тарафи бади инсон ҳастай. Мегӯям ку, малойкаи дасти рост, малойкаи дасти чап. Бигем ки тарафи хуби ма дар канали Шон ТВ и тарафи бади ма, тарафи натонистан, тарафи сустии ма, тарафи слабости ма дар канали Аҳмади Лексус мешава. Ссылка дар поёнай, марҳамат, бадроин, регистрация. Чирам фаромӯш накунанд, ссылкаи як. Ха, ссылкаи як эксперта, агар ки дастгирӣ кардан бихоҳанд. Хай, ма да медонӣ чи ба бисёртар ай дигар, нисбат ба дигар реперо, блогеро, один эксперт гапа мардаш сум бисёр мета, ба хотире ки мухлисои ма, чӣ хел бигӯм, барои доходи ма любой корро мекунам. Ман румаус мекунам, як бор барои мара бугӯшнам. Чӣ хели? Румаус мекунам, мегӯм, как та ман нигоҳ надорам, гумарам. Хо, канали МБ дам ам хеле коро кунен. Рудусай зинда ва сарбаланд боше. Хай, чақчақи беасосу бемаънӣ буд, просто ба ҳамун хотир буд, ки ҳамин одам зинда байни мо, хеле қаҳриву оштикунак чӣ неста. Гуфти гапо, ягон дис назада дама, ягон видеообращение против ма накарда, ки Шонемси таърик кард, таърик кард гуфта. Брачкай дар қаватмон аст. Короче, бародаро, ма сухан карданим дар охири ҳами съёмка. Бовар ка, агар ҳами чӣ хеле меган ку, пӯстай нохун ҷудо карда намешава. Ака, мо ранги акай Шабоз пӯсту нохун нестем. Не ки ҳами ака чӣ коре кунам, ма гуфтагим хича и дил ниятам карда будам, не ки ма против ҳами ака намехезам вообще, барое ки ҳами ака мара хезондагия дар реп. Во, хайрат, як одам хоҳил шид. Ин ҳами ака мара дастгирӣ кардагиай, ин ҳами акара ма сухан кардагӣ, мара қатъи яхе одамо фид мондагиай. Мақсад, ин ҳами чизе ки буд, ин ҳами акаи то ҳозира дастгирӣ мекунанд мара. Мақсад, ҳами ака ма гуфта будумаш, яды кора бояд намекард, ӯ видеора мепартоем, не ки не на трих факир. Не ки ами ака чӣ кори кина накина, ма против ака бовар кин намехезам дар жизнам, ранг яхе курнамакон намешем ки против бихезем, бо охир да бием бигем ака фит зора кунем. Мухлисо хоҳистостанд, мухлис кина тай хеле мухлисо зора мухлисо нагуфтаистанд. Ӯ просто намедонанд дига қати ки фит кунанд, мехезанд дига мераванд хезе авлод одамида ки батл да бой додагӣ фит зора мекунӣ. А бача мардакирам камтар нигоҳ кунен, ба ҳамеди просмотр одам хича киштан дар кор нест. Мақсад маам намехоҳам, ма дар жизнь мегӯм ки против яка намехезам, и хесанам дар кор нест, барое ки ма оқибатша дидестам, чӣ шидестай, ки противш буд, съёмка кард. Э, ма устод чӣ устоди ман нести ту, а бача, ба худо айноми ами яка гадда хестагиен. Насиҳат любой репер да як ҷо нон хурдиам хеле ягон чи ҳичи як килчара нимша ду тақсимтон кадан, туф нак. Мақсадам ҷа буд, як ҷо да шишти нама қатиам яка мухлисаш будам, пишти ҳами репер шидам, ҳами дастгирим кард, ҷоиш даги яка текст харидам, барои ки учен ма ранги ракав додар набудам. Ози мисол ягон чи дар кор шава, ма да любой хед дареғ намедорам. Мақсад ки МБ текст харидаги буда ва натури. Да учен намешнохтем, просто як пацана ки наметисума. Просто як пацани бегуна буд ки омад гуфт ки ака, ма короче мухлистам Исуси, ман да текст бифурӯш. Вале баъд бисёриҳо мегӯянд ки Исуси мисол текстҳоро қимат мегӯянд. Исуси, братан, шумо да просто 2 минут, 3 минут вақта, мо да як гала вақте, ба ҳамин хотир мо мисол чизе ки меҳнат мекунем, мефурӯшем. Мақсад ӯ ҳар кас ки чизи хича тайёр мекунад, қадри хича худаш медонад. Ӯ хиёл мекунад ки 32 хат, 16 хат просто хатай. А бача, ку ту як бор рифмои бобоги ки як бор худат фикр кир, бинавис, айки ҷуда калат мия. Мақсадам хеле буд ки амирам бегона буд мода, ки як ҷо шиштем, ай даврае ки репер набуд, мухлис буда, ай даврае Ферумони Кузия, салом алейкум, агар аймада дизмана ти виноват. Хаҷибек, э пирачи амара хишу нигоҳ кир, Тоҷикистон овардиам, калитоша бар да хона бте ки зиқ шидам бе мошин. Меҳрубон акай, меҳрубон, респект да. Короче, бачако, ҳамхели тема будак. Мақсад конкретный гапам ки ҳами чӣ темае шава, и ҳаёта да байни акаву додарие ки родной ая отау я оча биромадагиян, хафагарӣ мешава, нашод ма ами нофаҳмӣ мешава. Ма ами акая тема да хафа шидагӣ будам, ма шиштам, фикр кардам, гуфтам не, бояд ма ягон кор накунам. Бо омадам, дина шав зан задам, мақсад омадам пешаш, ина чақчақ кардастем. Мақсад ами ака чи видео против марам агар бикна, яка ма боварӣ надорам бикна, не ки агар бикнам, чизе бига, ман намекунам. Ма шогирди Шон МСам, шаш чи шогирди чихеле алло алло чун чихеле нашинохтем, маем аму шогирди шаш ба як зан я тре хондагӣ мам хеле. Телефони ки эсны занг зеста? Бача эсны даоҷа съёмка дора. Короче, ҳам хеле бачако, ҳам хеле гап гуфтанӣ будам. Зиндаву сарбаландии шумо дар хоҳонем, бачако, ҳама вақт ба пеш. Давай.